Имрӯз дар бораи нархномаи телефонҳои магазини Реалфон гап мезанем. Видеоро то охира тамошо кунед. Дар сета модел скидкаи грандиозный мондагием, нархҳошон просто 1000, 1500, просто так арзон кардагием. Касе видеоро то охира тамошо мекунад, моделҳоро метавонад фаҳмида, ки кадом моделда скидка. Агар реально желание харидан дошта бошӣ, реально желание дошта бошӣ ба ин телефонҳо харидан, метавонед, ки бемалол рақамое ки дар экран аст, муроҷиат кунед. Видеоро то охира тамошо кун, ҳамаш подробно, чётко ба забони тоҷикии худмон фаҳмондагием. Дар канал лайк мон, дар видео лайк мон, тоест дар канал обуна шудамон. Саломат бошед. Телефони бюджетный сар мекунем, яъне ки телефони ҳама арзони арзон дар мо чанд сомона? 5990 рубл Poco S51. Чиқа мебинед, нархаш д ба 64 тагаш 5990 рубл. Цвет ина бо A2 плюс астай, дизайни ҳарч қариб ки яхелай ва процессоршон фарқ мекунад. Иш бошад 6500 рубл, бардори азиз. Oppo A17 7990 рубл, Itel P40 7990 рубл ва иҷода аста я телефони дигари мо бошад Poco S40 8990 рубл. Ин телефони бюджетный мо ба ҳисоб меравад ва баъд и бюджетниҳо сар мешаванд. Инҷа Tecno Spark 10S 564 тагаш, бардори азиз, 4 ба 64 8990 рубл, бардори азиз. Ва телефони ай нархи болотар дигар аст, иҷода Redmi 12S 8990 рубл, 5 3 ба 64 тага, сиёҳ ва сабз, кабутш аст, бардорио. Ва иҷа баъди 8990 рубла телефони 9990 рубла Tecno 10S аста. Чиқа мебинед, 4 ба 4 ба 128 9990 рубл. Ва телефони Infinix Hot 30 i бошад 4 ба 128 гаш 9990 рубл, цвети сиёҳ ва цвети сафедаш аст, бародаро. Баъди ин нарх бошад, албатта, нархи телефони Tecno Spark 10 меравад, 4 ба 128 10490 рубла. Ин се камераи калон дорад, ранги iPhone. Ва баъди 10990 рубла иҷа телефони Tecno Spark, Tecno Neo Pova 3 аста. Чӣ хеле мебинед, цвети сиёҳ ва цвети кабудаш 11990 рубли, 4 ба 128 тага. Баъди албатта сар мешавад телефонҳои Redmi бошад, бо Redmi 12S 4 ба 128 тагаш 10490 рубло аст, сиёҳ ва кабуташ аст. Телефонҳои Redmi ҳаст бо Redmi 12 15990 рубл, 500 рубл арзон шудаи телефон аллакай. Ва телефони Realme S51 64 тагаш 10500 рубл, 128 12500 рубл, яъни ёра 500 рубли скидка. Касе ки агар биёд, ами Realme S51 харидорӣ кунад, 500 рубли скидка. Масалан, иш 10 000 рубл, иш бошад 12500 рубле мегиремш, ера мегирем, 12 000 рубл мекунем. Ва касе ки агар Realme S51 ай ҳамин видео дида биёяд, харидорӣ кунад, нархаш ҳаст эҷада 15990 рубл нархи ҳамин телефона, бардоро. Имина касе ки ҳамин видеоро дида мебиёяд, ҳамин ютуб канала, нархша бошад 14 500 рубл да метиҳем ҳамин телефонро, 1500 рубл скидка мекунем дар ҳамин телефон. Ва телефони Realme S51 боша 8 ба 256 16990 рубл. Хоб, бо ҳамин ранги ҳамин телефон о сета телефони дигара нархошам 1500 скидка мекунам. Видеоро то охира тамошо кунед, точно мефаҳмем, ки кадом модела имина бо ма шумода нархша скидка карда, подарка карда додумтон. Ба иҷа аста Samsung-ҳои A14 ҳастанд, 12 500 рубл, сиёҳ, сафед ва сабзш аста. Бо иҷа даста телефони Samsung A14 128 14 500 рубл, ҳар се цветш ҳастай. Ва 24 ҳастан, бардоро, чӣ мебинед, 17490 рубли, ишам 17490 рубл, 64 тага, сабз, сиёҳ ва сабз, сиёҳ ҳастан, бардорои азиз. Ва 18490 рубл A24 боша 8 ба 128 гаш, нархш бошад 19990 рублай. Ва Samsung A34, Samsung A34 нархш бошад 20490 рубл, бардоро. Ва ҳаста иҷада Samsung A54 8 ба 256 гашт, нархошон сар мешавад 28490 рубл. Бардорои азиз, димги подарка ва касе ки видеоро ҳаракат онҷо тамошо кард, димги подарка: касе агар омада аймо Redmi Note 12 мехарад, нархша чӣ хел ки дестен, 16490 рубл, фарқ надорад кадом расцветкаша харидорӣ мекунед, ҳамира телефонама шумода се нафаре ки мебиёд, ҳамин видео тамошо карда мебиёд, харидорӣ мекунад, се нафарда якта ай телефон, мисол, касе мехара, фарқ надорад чанд нафар, се нафар ай, се нафар дига ай телефон 1500 дига скидка. Яъне ки видеоро биём, ман нишон метавад, ки ман видеоро дида омадам, се нафари аввалда ҳамхел скидка дода мешавад. Имрӯз бошад сана 29-ум, як ҳафта давом мекунад то рӯзи чоршанбеи дигареда. Касе ки успеть кард, марҳамат, биёяд, харидорӣ кунад. 16 500 рублай, 15 000 да биёяд, се телефонро харидорӣ кунад. Ва телефони Redmi 12S ҳаста, бардоро, нархш бошад 18490 рубл, ҳаста бо 18 20490 рубл, 256 тагаш. Redmi Note 12 Pro 22990 рубл, 4G, 256 тага. Ва Poco X5 Pro. Обзори телефон ҷалка дар канал буро, метавонед бидоред, дар канал тамошо кунед. Ва аста телефони Redmi Note 12 Pro Plus, 33 000 рубл, бародаро. Ва ҷа аста телефонои Tecno Spark 10 Pro аста. Tecno Spark 10 Pro 12 990 рубл, 13 990 рубл. Ва Camon 20 чиқа мебинед, Camon 20 ҳастанд, 14 990 рубли, ҳар се расцветкаш ҳаста. Ва телефони, албатта, последний, ки дар инҷо мо нархша нагуфтем, телефони Pova 5, 8 ба 128, 8 ба 256 ага. Хоб, ана сеюм подаркҳо ҷаракай дар ҳамин телефон мешавад. Касе ки агар омода ҳамин телефонро харидорӣ мекунад дар магазини мо, ҳамин видеоро дида, яъне ки як ҳафта срок дорад ва нархш бошад, нархи скидка як ҳафта срок дорад, нархш бошад 15 490 рубл, 16 490 рубл. Иша бошад 14,5 ҳазорда, иша бошад 15 000 рублда омода мо хариданаш мумкин, бардори азиз. Имрӯз бошад, албатта, сана бошад санаи 29 ноябри соли 2023. Вақте ки агар шумо омода харидорӣ кунед, значит, то 5 декабре шумо да як се иҷозат ҳаст, метавонед, ки омода харидорӣ кунед. Касоне ки ҳамин видеоро тамошо карда мебинанд, нӯҳта телефон уже аллакай ҳазор яким ҳазори скидка кардем. Касе ки агар мебиёд, ҳамин телефон ай магазини мо, ай магазини Реалфон харидорӣ мекунад, ҳамин моделое ки номбар кардем, мисол, ҳаст якта иҷода Realme S53, Note 12 ва Tecno Pova 5, ҳаминро харидорӣ кунад, метавонад, ки соҳиби ҳамон хел скидкаҳо шавад. Мисол, нархи 16 ҳазора 15 ҳазора гирифтӣ, рафтӣ. Бародари азиз, саломат бошед. Барои видеоро то инҷо тамошо карданем, видеора поделиться мекунем ба ҳама дӯстомон ва дар канал обуна шавем, барое ки канал канали навай, канали пешнамо маҳкам шид. Чӣ ки бисёртон хабар дорем, поддержкаи шумо хати бо скидкаҳои калон рафтан мегирад. Бародари азиз, инҷа бо мо бозӣ доштем, агар ба ёдтон бошад, инҷа ҳам бозии ҳозир рафтесай дар канали мо. Куҷо шид вай чиз, таблица? Ина, бародаро, таблица да бачаҳо уже омода пур карда рафтесиян номошона. Ина якун таблица уже аллакай пур шудагай ва ини уже таблицаи дуюм. И бозиам аллакай оз дар магазин мо рафтеса. Шумо метавонед, ки любой чи харидорӣ кардем, номтон дар ҷа менависен ва дар қуръа мепартоемш. Агар ки номтон ки буромад, албатта, шумо метавонед, ки соҳиби подарка шавем, бародаро. Ва албатта, подаркаи мо буд якта телефон, 10та наушник. Так шо, бародаро, видеора лайк мемонем, комментария менависем, дар канал обуна шавем, ба дастгирии дигар ба по мехезем. Саломат бошен, то видеои дигар.